نگو دگانه، نگو همین قسل گشت، کار کرد چند سال. من فکر کردم که یکون کلینی سوز میکنم، یکی همینه برداشت آمد. خیلی گفتی خودش کرد، چیکار کنم دیگر؟ همین دختری خودت تکلیل میکردم، چه زور میشد. چقدر خرسند میشدیم ده. خیلی نصیب نبود، از هیچ گپ ندارد. کنی ببینم این چند قدر طاقت میکند. حالی من نشان میدیم، کنی ببینم چند قمه ایستادیم در این خانه ما. نگو بو аллакай ҳози майлаш 2 рӯз шудааст ки омадааст. аллакай расходоша намегӯӣ. ин харидатиеду вай харидатиеду, ин харидатиеду вай харидатиеду. шарма намедонад, ақла нами. хай шунавад шундан гирад. охи чикор кардааст? хонаш намебурад, ҳам хонаш ба шиштааст. агар шунавад мумкин ки хай шарм карда гам тарак худаша ба даст мегирад. охи ӯ шавари бечора мегардад, кор мекунад. ин бошад сарф кардана медонаду халос. нагу хай мебинем. кани бинем, кани духтари шаҳри буян бо сари ман ба камтарак корбори хонаи ма мебинед, гирехта мебиравад. чикор мекунад дигар? ҳеҷ илоҷ нест. нагу майли биё дугона хонамон. биё. чойдам кардам. ози вақти чойхӯрӣ аст. хезен рафтааст ба кор шавен, ягон чипазен. вақти ужинам шудааст, ҳолиам ужин тайёр не. майлаш хуб шудааст, аз ягон чиз тайёр мекунам. истед як бор ҷотон ба обрат нештед, маш ба гапам ҳаст. хонаи мо 2 рӯз аст омадед, келин напанав. аллакай ин сарфу чиқимое ки шумо карда истодаед, ман ҳайрон. ҳамин телефон чӣ лозим буд ҳозир? телефон харидан чӣ дар кор буд ҳозир? ҳамин шароит ба чикор мекунӣ? телефон харидате гуфта? ман нагуфтам ки телефон харан, худашон харидан ку. чӣ хел нагуфти телефон хар? пеши худ ба телефон харида мебирад ту? мана телефон аст, ман ба дар кор ки шуд ҳанҷа гап мезанӣ. ман даже намедонистам ки телефон мехаранд. ман нагуфтам ки телефон харид. майли, хай телефон ку харид, майли. интернет хуш кардан чӣ дар кори телефонда? занг мезанад худаш, номерота медонад. не обязательно интернет ҳар моҳ пул гузарондан интернет ба. охир ин чиза ман нагуфтам, худашон гузарондан интернет. қадоногӣ мекунед шумоҳон. беҳуда сарф мекунед пулотона. ту ку дар хона мешинӣ, хонаи гармакат ба вай ҳавои хона кор мекунад. изон намекашӣ, ақлан мегуфтӣ ки дар кор нест. ина телефон гап мезанӣ дар кор шавад. хай ман нафаҳмидам да. агар ки аз кор биёяд, ман имрӯз мегӯям ки дар кор нест интернет. агар шавад телефонам бурда тиян. дар кор нест ягон чӣ гуфтан, ҷанг андохтан моя. сразу жалоб карда намедонед. на модарат ин гуфт, модарат вай гуфта. худатон як бечорак мегиред. баъд ҷавад модар айбдор. не, ман намегӯям ки шумо ба гап задед. наход ман гӯям ки шумо ба ягон чӣ гуфтед. медонам ман моргиётона. малеш, ман равам ягон чӣ пазам ки ҳозир аллакай аз кор мебиёянд. духтаро, ин видеои ман ҳам роли хуштаманд ба худам, ҳам роли келин ба худам бозӣ кардаги ҳастам. як видеоролик мондаги будам ва видеоролики кӯтоҳтар буд. чанд вақт пештар бисёри одаш нафаҳмиданд ки ҳам хуштаманду ҳам келина худам бозӣ кардаги ҳастам. хай баъзеҳо аллакай фаҳмиданд ки ин эффект асту. ин эффекти пир кардан нишон медодаги эффекти старения да. ҳамин чиза ман тамошо мекардам. блогерҳои русзабон мекунанд бисёр вақт ки худашон ҳама ролро бозӣ мекунанд. ҳам роли қайсунгул, ҳам роли шавҳар ба дарҷа ҳаст ки бисёр эффектҳо бисёр да. нешад ки бисёр рол ба худат бозӣ кунӣ. во-первых, барои ман, именно барои ман беҳад удобное аст. кӯтакома хоб равонам. мангар озимаш бадам мегум соат чанд бенида. соата нигоҳ кунедам. 3 шаб. ҳамин идея омад сарам ба бигуфтам ҳамин снимать кунам ҳамин ролика. ман бисёр умедвор ҳастам ки ин хеле форматаш ҳам барои шумо интерес намешавад, барое ки ҳозир он форматҳое ки мо карда истодаем, форматҳои кӯтоҳ, видеоҳои кӯтоҳакак
бисёр бо маъқул неда видеоҳо дарозтар кунедтон, видеотонро бисёртар кунедтон, минуташро бисёртар кунедтон, гуфта бисёр менависанд комментария ба ва он кӯтоҳ видеоҳое ки ҳозир мо карда истодаем, афсуски просмотраш кам аст гӯям дар YouTube. Барои ҳамин мо ҳаракат мекунем. Дасти ман чизе ки ман биёд агар ман мекунам худо хоҳад. ҳозир апай миясара ролики хуштуман боз мекардан ку роли хуштуман боз мекарда ки зан он кас аз Тоҷикистон омада истодан. Худо хоҳад аллакай бо видеоҳое ки ранги пешна мекардем чанд каса якҷоя шуда боз вай хеле видео роликҳое мекунем бо ҳамин ҳама то ман Тоҷикистон рафтам омадам то апай миясара Тоҷикистон рафтан омада истодан вай касам ҳамон ба камтар чӣ шуд задержка шудоста хел видеороликомон суст бромадост дер бромадост. ҳозир бисёр идеяҳо аст. Худо хоҳад видеоҳои нав ба нав мебурем, тез броварда меистем мисли пешна. единственное аз шумо хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунед духтаро, комментария нависетон агар ки барои шумо қиин набошад, если вам не трудно, гуфти рӯзҳо лайкҳои худро гузаретон ки видеороликомон мисли пешна просмотраш хубтар шавад, барое ки чанқаи просмотрҳои видеоҳои мо бисёртар шавад. ҳамон қадар мотиватсия барои мо калонтар аст ки мо тез видео карда истем да мисли пешна ки чиқадр просмотромон хуб буд, насринёмон нағз буд, просмотромон нағз гуфта тамошобинон бисёр сайзадан гуфта тез видео карда месудем. хай акнун айби худам шуд ки ман видео накардам, видеоҳои кӯтоҳ баровардем ва бисёри вақт духтаро охирон видеоҳомона мо бисёртар хуҷанди гап зада гастем да. аз ҳамин ҳисоб бисёриҳо намефаҳманд да ҳамин лаҳҷаи моя. мо нафаҳмидем мегӯянд чӣ гуфта истодаен. хулоса комментария бисёр менависанд ки апаҷон камтар фаҳмотар гап занед, мо нафаҳмидем шумо чӣ гуфта истодаед. хулоса хуҷанди агар гап занем, ман худам хуҷанди мисола бисёриҳо намефаҳманд да. барои ҳамин бо камтар адабитар гап задам, гуфтам ки то ҳама бафаҳмотар шавад да. ҳамон ба вай духтаро ҳаракат мекунам ман видеоҳои дарозтар кунем. аз шумо фақат дастгирӣ поделиться кунедон, мисол агар ки шумо қиин набошад лайк монедон, обязательно комментарий нависетон ки то ҳама видеоҳои мо топ бурояд да. гӯем бо мотиватсия бисёртар мешавад, шавқ бисёртар мешавад барои серияҳои наваша снимать кардан. ҳозир мана ҳамин рӯз ман худо хоҳад мемонам рӯзона ҳамин видеоя 28 сентябр боз ҳамин видеоролик именно ҳамина давомаш худо хоҳад 2-3 рӯз пас мебурад. серияшам хеле дарозтар мекунам, ақаллан ҳамин 7 минут 6 минут кардан ба ҳаракат мекунам, барои ки агар худам тоқа бошам, ман худам танҳо агар кунам ман бо осонтар мешад да. ва баъдан духтаро бисёр ҳастанд комментаторҳое ки комментариҳои қабеҳ менависанд ки дилпазанд карди, безор карди, февеликата каб назан, ҳамин видеороликота куну неки каб назан дар бораи февелик мегӯянд. духтарои азизу меҳрубон, комментаторҳои азиз, ман айнан барои февелик ҳамин видеороликҳое мекунам. агар ки шумо бохабар бошед, ман просто вақт надорам ки ҳам хел гираму вақтама барои видеороликҳо сарф кунам. ман барои бизнеси худам як кас дигарро пешниҳод кардана барошам, бизнеси худам як кас дигар ба тавсия додан, барои ҳамин ман видеоҳо мекунам ки чтобы одам камтар шавқовар шавад видеоҳои тамошо кардан ва дар байни ҳамин видеороликҳо бизнеси худам ман бояд реклама кунам. мисли бисёр блогерҳо ҳар хел чизҳои беҳудая реклама намекунам, ё ки бизнеси одамҳоя гирифта қатор карда реклама намекунам. ман даже дар инстаграмам низ реклама намегирам. ягон каса набошад медонед чанд қадар бисёр ман ба менависанд одамо ки апай майсан биё реклама гирен, нархи рекламатон гӯен, мо пули реклама гузаронем. ҳар рӯз агар ки ман хоҳам, например 200 сомон 300 сомонда ман ҳар рӯз метавонам ки реклама кунам. ҳар рӯз 200 сомони 300 сомони кор кунам духтаро, ҳам дар инстаграм ҳам дар ютуб. лекин манда дар кор нест ин хел пулиҳо. мисол зачем реклама кардан бизнеси як каса, кори як каса, когда я могу свой бизнес рекламировать, да? Я бо аз ҳамин фаҳмиду гӯед ман канал дорам, ман аудитория дорам, ман дар инстаграмам низ подписчикҳои зиёд дорам, лекин ягон каса ман агар ки аҳамияти реклама намекунам ягон вақт, на дар инстаграм, на дар ютуб. набошад рекламаи ман агар ки ман реклама мегирам гӯям 200-300 сомон ман реклама метавонам гирам ҳар рӯз метавонам ки 200 сомони 300 сомони аз инстаграм, 200-300 сомони аз ютуб ками камаш кор кунам, агар ки ками камаш гирем. лекин манда дар кор нест. ман худам маоши калон мегирам, маоши хуб мегирам ва мехоҳам ки дигар занҳоям низ ҳамчунин кор кунанд, маоши хуб гиранд, ҳамчунин занҳои пешқадам шаванд. мисол ин ман зани хонашин, ман ҳам кори хонам мекунам, ҳам ютуб каналам хайна пеш бурда истодам, ҳам февелик ба кор мекунам. шумо баромад карданатон лозим нест дар интернет духтаро. кори февелик ҳамин хел кор аст ки барои любой одам туғри мебиёд. шумо зани хонашин ҳастед, модари серфарзанд ҳастед, маълумоти олӣ надоред, мисол котиб омада наметавонед, ягон чи шумо монеа намешад. таҷрибаи кори лозим нест, ягон чи духтаро. понимаете, вот только желание зарабатывать. агар хоҳед калон маош гирифтан, ман шумо ёрдам мекунам. яке аз пешқадамтарин директори компания мешавед, он бовар кунед духтаро. напага ба сардо 12 сентябри октябрга конференсия калон мешавад. мо во мехӯрем, ҳама каса директори пешқадам, ядгаримон катибо мехӯрем, бо видео мекунем, сурат мепартем, хулоса
поделиться мекунам. Ман шумо видеоҳомонам мепартиям. ҳар як боре ки мо мисол хеле ҷамъ омада мешад, як энергия калони мотивация зиёд мегирам манда духтаро ки ҳамин қадар занҳои пешқадам ки ман кор карда истодам, гуфта кори онлайн духтаро мо ягон ҷо намебурем, ягон ҷо намерем, кӯча ба кӯча фурӯхта намекардем. Мисол пештар ҳамин тафайбелик агар гӯӣ чихел одамои фикрашон сразу ҳамин ва бори бисёр кардем дар кор, ва ман куҷо мефурӯшам, кимҳо мефурӯшам, хеле сар месада. Фурӯхта гаштан дар кор нест духтаро умуман. Понимаете? мисол аз нол шумо метавонед якин бизнестон сохта, яке аз пешқадамтарин директорҳо, яке аз пешқадамтарин занҳо шаведон. Понимаете, сейчас асри 21 ҳозир чӣ қадар возможности бисёр, бениҳоят бисёр. Барои ҳамин духтара ҳаракат кунедтон, хаб нашинедтон, бекор нашинедтон. Умри мо и так гузашта мебарад. ҳамин соли ман дар тамошобинии ҳамин киноҳои турки тамошо рафтагӣ аст. 3 сол боз, 4 сол боз ман тамошо мекардам. Бекорам мешидам киноҳо тамошо кардам. Понимаете? умри мо ҳам и так гузашта рафтост. Лекин фабелек як имконияти калон мо медиҳад. маошҳои баланд ҳар 21 рӯз ба ғайр аз ин бонусҳои калони пули духтаро 3 сол 2 сол ба занҳои компанияи фабелек ба кор мекардагӣ аллакай хонао дар карда истодан. Понимаете? Без яки қарз, бегон ипотека, ҳамаш ҳамин реальни кори шуда истодагӣ. худо хоҳад иншоалло ки 3-4 моҳ пас, 5 моҳ пас максимум моҳи март апрел манам лекин аз Тоҷикистон худо хоҳад ки як хонаи хушро мехарам. уже планам ба ҳаст, камтар ки дигараш мондааст ки равам аз пули мисол худам як хонаи хушро харам, як мошин гираму рафта права получать карда гардам зиндагӣ карда духтаро. камтар ки дигараш мондааст. худо хоҳад ки ин результатҳо ман шумо нишон медиҳам иншоалло. ки барои ҳамин ман номери ватсапи ман нависен, ҳамаашо ёд медиҳам.